Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам. Касое ки мехоҳанд канали моро дастгирӣ кунанд, ссилкаи сарпарасти мо Пари-матч дар комментария закрепит кардаги бидурен регистратсия кунед ва дар балансон 30 сомон партоен. Агар баъди регистратсия кардан 30 сомони дигар тухфатон мета. Ссилка дар комментария закрепит кардаги бидурен регистратсия кунед. Аввалин ахбороти мо оиди дар Федератсияи Россия барои муҳоҷирони меҳнатие ки қарор доранд музди маоша бояд зиё кунанд. Раиси палатаи савдои Федератсияи Россия Сергей қайд намуд ки барои ҳар як муҳоҷире ки дар қаламрави Россия қарор дорад бояд шароити хуб фароҳам карда шавад. Ва инчунин гуфт: агар мо хоҳем ки барои муҳоҷирон ҷолиб бошем, бояд барои зиндагӣ, саломатии онҳо шароит фароҳам ва маоши арзанда пардохт намоем. Ин коршинос ишора кард ки дар сурати фароҳам овардани шароити муайян муҳоҷирон бештар Федератсияи Россияро интихоб мекунанд. Азбаске ки дар Федератсияи Россия то айни ҳол қувваи кори норасоӣ дорад, ба ҳамин хотир ба ҳар як роҳҳои ҷолиб ҳукумати Федератсияи Россия тасмим гирифтагиае ки ҷалби муҳоҷироро ба дохили кишвари худаш зиёдтар кунад. Мисол мегирем, агар шароити хуб фароҳам меёрад ва музди маоши хуб пардохт мекунад ба шахсиятҳое ки дар биноҳои сохтмонӣ ё ки дар биноҳои коммуналӣ кор ва фаъолият мекунанд. Нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. ва инчунин он бурда аз ташкил ёфтани маркази ҷалби муҳоҷирон дар Узбекистон истиқбол намуда изҳор дошт ки дар чунин марказ беҳтарин коргарҳоро ҷамъ меоранд, дониши онҳоро месанҷанд ва ҳамзамон аз муоинаи тиббӣ мегузаронанд. аз ин рӯ ӯ даъват намуд ки дар дигар кишварҳо низ бояд чунин марказҳо таъсис дода шавад. яъне ки айни ҳол дар ҷумҳурии Узбекистон маркази ҷалби муҳоҷирон таъсис ёфтагиай ва дар ин марказ саводи муҳоҷироро месанҷанд, аз муоинаи тиббӣ мегузаронанд ва баъдан ба Федератсияи Россия равонашон мекунанд. ва ҳукумати Федератсияи Россия таъкид намуд ва хост ки дар дигар давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил низ ҳамин гуна корхонаҳо таъсис карда шавад. ахбороти дигар оиди президенти Федератсияи Россия гуфт ки муҳоҷирони корӣ дар Русия бояд чиҳоро омӯзанд ва чиҳоро донанд. Владимир Путин қайд кард ки шаҳрвандони кишварҳои дигари иттиҳоди давлатҳои мустақил ки барои кор ба Русия меоянд бояд забони русиро донанд ва чӣ будани ин кишварро дарк кунанд. дар ҳақиқат кишварҳои муштарак манофеъ муштаракоти зиёде доранд. ин як таърихи муштарак, решаҳои маънавӣ бо ҳам пайвастаи амиқи фарҳангҳо, урфу одат ва албатта забони русӣ аст, таъкид кард роҳбари Федератсияи Россия. ва инчунин президент қайд намуд ки дар Русия аз кишварҳои иттиҳод чанд муҳоҷирони корӣ кор мекунанд. ҳам барои шумо ва ҳам барои мо муҳим аст ки одамон мутобиқ ва ба осонӣ ба зиндагии оддии Русия ворид шаванд, таъкид кард президенти Федератсияи Россия. илова бар ин афзуд ки муҳоҷирони корӣ бояд фарҳанги Русия, равобити мардумии ин кишвар ва иттиҳоди шӯравии пешинаро донанд ва қайд кард ки муҳоҷирон на танҳо маънои пулкоркунӣ, балки зиндагии пурра дар ин кишварро бояд аз худ карда омӯзанд. инак ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. маълумотҳои имрӯзаи мо ҳамин қадар буд ва барномаи дигара интизор бошед. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.